Ассалом тамошобино, бозори Корвон даем тарафи пажарка якм дарвоза нигоҳ кунед. Якм дарвоза ворид ки гаштен дасти чап духтаро дуюм қатор ҷои пояфзолои арзон ҳама намуди пояфзолои фасона метонед ки 50 сомонӣ харидорӣ кунед. Инчунин ҳози акция рафтестай дар ин нуқтаи савдо тамоми пояфзолои зимистона 40 сомон шудагиад. Духтаро марамад успет кунед биёед ина нигоҳ кунед. Магазини 50 сомона дидена аз ами дарвоза сар шида ма шумода нишон додам ки ба осонӣ пайдо кунед. Марамад омада наметонен нависен доставкатон мекунанд. Беҳад нархошон арзонае. Духтаро инами угиву музачаву инами намуд пояфзолои зимистона 40 сомон, дигарош ҳама 50 сомон. Духтарако нигоҳ кунен хушругиро бинен ва ира бинен охи бори новинка омадай 50 сомон бовар мекунен. 50 сомон ҳамаги падоша бинен, хича бинен. Иҷа чанд намудуш омадай, ин намучам фасонак хушру 50 сомон. Марама духтаро та каседа дар корай омада наметонен нависен доставкатон мекунан. 50 сомон намҷа чизе ки мебинен ҳами магазин ҳама намуди пояфзол 50 сомониай. Бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза дасти чап дуюм қатор. Мана марамад нигоҳ кунен оқи интихоба ира бинен чихо хушруван ҳамаи ҳамино новинкаян ҳамаи ҳамино 50 сомонай. Ина иша ишта хушрувай иша ишта хушрувай бовар кунен беҳтарин моделора овардагияну арзон кардагиян. Духтаракои хушру элон ана имҷада чӣ намуди пояфзоли зимистона мебинен аксияи калон кардагиян 40 сомон. Марамад 40 сомон дар 40 сомон бовар кунен хеле намеёбен. Ягонҷода ина биёен ҳатман ҳамин нуқтаи савдо кадом намуди пояфзоли зимистона мебинен ҳамаги 40 сомон пешниҳод шудагиай успет кунен. Касоне ки имконияти омадан надоранд марамад рақамашон ҳаст барои доставка бо метавонен хичонкати ҳам суҳбат шавед. Угичаҳои фасон инаи музачаҳоро бинен хучха хушрӯи сапошкиҳои хушрӯ ҳамаш 40 сомон. хеле нархи ягонҷода нест тамошобино ҳатман шитоб кунен биёен. Бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза дасти чап дуюм қатор. Магазини 50 сомона ҳаст ку духтаро хитон медонен ки ин нуқтаи савдо чихе арзонай борош боз ҳам арзонтар кардагиян. ина бинен чӣ намуди пояфзол мебинен зимистона ҳамаш 40 сомон барои шумо. анаи моделакора бинен охи чихе хушрӯчай угичаҳора бинен духтаро чихе моделои фасонай бовар кунен беҳтаринай нархашку аз ҳама бо зури зур мана 40 сомон успет кунен биёен духтаро. ира бинен духтарако чихе макасимкачаҳои фасон омадай 50 сомон духтаро нигоҳ кунен нархаш беҳтарин бо ҳамаи ҳамино бори гуанҷӯана бори беҳтаринай. ина нигоҳ кунен чанд та расветка дора. ира бинен чихе расветкачаҳош фасонакай 50 сомон размеро ҳамаш ҳаста. иҷа чанд моделай бабочка дор аст бе бабочка аст. ина бинен чихе хушрӯ ҳамаи ҳамино 50 сомонӣ духтаро биёен. бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза дасти чап дуюм қатор мешавад. ина намудоям диден чихе фасонанд ҳамаи ҳамин намудо нархошон 50 сомон шудагия. ира бинен хушругиша 50 сомон дар ягон ҷои нарх нест духтаро успет кунен биёен. омада наметонен рақамашон аст дар экран муроҷиат кунен доставкатон мекунанд. тамошобино анамин намуд платформа мепурсанд марҳамат нигоҳ кунен чихе хушрӯчанд ба қуввати сабукакан нархошон 50 сомон. акция шудагиай ҳамин магазин ҳама намудуш 50 сомонӣ. мана ира бинен ин моделш бо дигар хелай иш дигар намудай бо иша бинен чихе хушрӯай 50 сомон ҳамаи ҳамино бори гуанҷӯай. тамошобино марамад биёен иҷада аксияи калонтарин рафта истодай ҳар намуди пояфзоле ки мебинен 50 сомонай фақат зимистонош 40 сомон шудагиай. успет кунен аксияи беҳтарин дар ин нуқтаи савдо рафта истодай омада аз наздик бобинен. касоне омада наметонанд муроҷиат кунен доставкатон мекунанд. бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза дасти чап дуюм қатор. марҳамат. салом тамошобино созед нағзед саломатиё хубай. ина боз ҳам як нуқтаи савдо омадагем. нигоҳ кунед любой чи 50 сомон ҳама қадар пояфзолои хушрӯ доранд ҳатман биёен. бозори Корвон тарафи пажарка ина пажарка якм дарвоза ростак мебиёен 471 дукон ҳатман биёен. тамошобино ози
машмода бо нишон метим чи ҳастай беҳад пойафзолои хушрӯ доранд. Мана занона чӣ намуд дар корайтона шлёпки босоножки мисол энахе туфли сапожки ҳар он чизе дар корай лодочкаҳои хушрӯ ҳамаш 50 сомон. як кроссовкиҳои фасон доранд. хулос одам бисёр ай тамошобино бо омада аз наздик хитон бинен. касоне ки имконияти омадан надоранд марамат муроҷиат кунен доставка доранд. ина ҳозир ворид мегардем аз дохила машмуда нишон метамода мабинен чиха бисёр ай биненда тамошобино хушрӯай бурошон ҳамаи ҳамин барои шумо 50 сомон тамошобино. ина кадомеша мегирен бо медонен акция рафтестай зимни обуфо кадом намуде ки ҳаст ҳаминҷада акцияш дега 40 сомон. мана музочаҳошон ҳамаш уги музача ҳама намуди зимнишон 40 сомон. а дигар намуда боша кроссовкию дигараш боша 50 сомон. марамат биёед. ира бинен духтарои хушрӯчая ҳам қас сабукчаян. ира бинен 50 сомон. марамат як нуқтаи савдора бори чандум шуд машмода тавсия метиҳам. боз ҳам пойафзолои навинка овардиян 50 сомонӣ. манаи модел ҳаст манаи моделош ҳастай 50 сомон. баъд инчунин иҷада ози акция рафтестай тамоми намуди пойафзолои зимистонада акция шудага 40 сомон кардагиян. марамат музачаода манахе угичаода ҳамаш 40 сомон. дигарош бошад ҳамаш 50 сомон. бозори Корвон тарафи пажарка якум дарвоза ряди ростаки биёен. ами якум дарвоза ки ворид гаштен то охира биёен духтарако 470 дар чораҳаян 471 контейнер. мана рақамашон ҳаст дар рӯи экран муроҷиат кунен доставкатон мекунан. агар ки худтон омада натонен марамат муроҷиат кунен доставкатон мекунан. духтарои нами обуфора ки пирсидеста буд ина нигоҳ кунен. духтаро як нуқтаи савдода акция рафтестай 50 сомон кардаган бори гуанҷоаем хушрӯай ки саб букакай иҷода чанд намуди дигаршам ҳастай. марамат бо биёен ай пеш биненда моделакош ҳар хелаяй нархошон 50 сомон. инчунин акция рафтестай обуфои зимистона 40 сомон шудагай. а лодочкау дигар чизош бошад кроссовкиё бошад ҳамаш 50 сомонӣ. бозори Корвон тарафи пажарка якум дарвоза тамошобино ами якум дарвоза 471 контейнер. омада натонен рақамашон ҳаст доставкатон мекунан нависен. изиёра бинен духтарои хушрӯане гелвиянам қофасонакан саб букак 50 сомон. иҷада ина расветкош катияй 50 сомон. ина касседа дар корай метавонен муроҷиат кунен доставкатон мекунан 50 сомонӣ. баъд инчунин анаи кроссовки омадагай иёям 50 сомон духтаро диден расветкош кати. мана марамат касседа дар корай ҳатман биёен. бозори Корвон тарафи пажарка якум дарвоза биёен ряди ростаки чораҳадаян 471 контейнер. иҷада интихоб бисёр ай шлёпка доранд туфли доранд ҳамаи чи ҳастай ҳамаи ҳаминора акция эълон кардагиян. нигоҳ кунен нархошон бинен любой чи 50 сомон. мана биёен ай наздик бо хитон тамошо кунен. тамошобино ёра бинен чиха хушрӯан ҳам бақувватай ҳам сабуки хушрӯай ҳам необычный фасонош. мана 50 сомон. ина сиёҳшам ҳастай размеро ҳаст ҳозир бори новинка омадаган бори гуанҷоай ҳамаш. нигоҳ кунен духтаро 50 сомон. омадан наметонен бинависен доставкатон мекунан. иҷодам модел бисёр омадагай бори нав. биёен аз наздик бинен. бозори Корвон тарафи пажарка якум дарвоза тамошобино ами ворид ки гаштед якум дарвоза ростаки биёен мана 471 контейнер. тамошобинони азиз аксияи беҳтарин рафтестай аз аксия қафон намонед. нигоҳ кунед тамоми пойафзоли зимистона ҳозир 40 сомон шудагая. зимистонои намин намудо ҳамаш 40 сомонӣ шудагай. кроссовкию дигар бошад 50 сомон. ҳатман биёен тамошобино доставка доранд вале шумо биёен нақстар мешава барое ки имконияти доставкашон зиёд нестай. хубтар ин ки ай пеш биёен барое ки ҳама қадар интихоб зиёд ай бовар кунен беҳтарин пойафзолора арзон кардаган. ина пачка ҳамаш бори навай ҳамаш фасонои хушрӯай ина арзонай биёен. бозори Корвон тарафи пажарка якум дарвоза духтарако ами якум дарвоза ки ворид гаштен достаки биёен мана 471 контейнер.